Алайкум бардору S22 Ultra инада бардору S22 Ultra камера ки S22 Ultra ина бардору як тадата сета S22 Ultra не S22 Ultra и оригинал бардору оригинал не чӣ кор мекунад оригинал нархиш 6000 ина иш S22 Ultra иш копия лукс инда таш копия лукс ина бардору тамошо кунед ин диюм сорчан ю кунед чӣ кор мекунад мақсад диюм сорта не иш оригинал ина иш оригинал 6000 сомона иш диюм сорта диюм сорташ мақсад арзон 1100 сом 1000 сом наметумад неш 1000 сом неш 6000 ина яда бардар гуфт телефон хали касса камера ка ина бардар диюм сорт 1000 сом оригинал 6000 ина S22 Ultra ина кадом тун мақсад маъқулайтуна хими қапин чхела бисо офизо раба хилми қапан офизо номи бисо шам хили истифода мебаран оригинал ина мақсад нархаш 6000 иш 1000 сом ина диюм сорт оригинал ина бардар тавсиятен кадом тун маъқулай ҳамин нархҳо доставка бепулай 25 шаҳрнои вилоят хатлон доставка бепулай бардаро кадом мақсад ай шаҳри душанбе ай шаҳри ваҳдат ай клуб ай данғара ай мумуд ай сари хусур ай ёвун ай шаҳрту занг мезанем бардаро шумо телефон метен болошту метен алишида мақсад қирған бен кучай бо магазини акай симоми мудори фаровон дукони 121 бардаро техно дори джинго дори на биё алиш болоштумда ай пеш гап мезанем алишда мақсад ба телефон гап намезанем бихарен ҳамин нархҳо доставка бепулай дар панаи худо бошен лайкҳоро бизанед подписат такрим лайк монем бардоро ютубда канал дорум дар ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷе бизанем бардоро дар ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷи дар панаи худо бошен.